Ха, Рустамҷон, ята илтимос, ҳамин чикор кунем, ҳамин охи як ина як мана мисол орду равғана як вай ба даровардам, табодул ба даровардам. Ин ҳозир ин доруҳое ки ин барои як противирусный препаратҳо бовар кунед, сесема чиза 8 сум карям, 10 сум карям, 12 сум. Ин як назорат будаги, ягон вай буди охи. Ҳамина чикор кунем, Рустамҷон? Ман метавонам, ки дар асоси шикояти шумо ягон хабар нависам ҳозир. Бовар кунед, ҳамин доруе ки ҳамин парацетамол мегӯянд, 80 грамм буд 2,5 сомон, 2 сом. Мардуми камбағал бечора аз куҷо чикор кунад? Спирт нест, спирти оддие ки Тоҷикистон истеҳсол мекунад, намедонам, 1 сум, 1,5 сум буд, 3 сум, 4 сум кардянд охир, Рустамҷон. Ман ҳозир як хабар мекунам, тайёр мекунам, дар сайтамон мемонам, то одамои боло мебинанд. Мебинана? Бале. Аптекҳо як назорат кунанд. Ҳамин тамоми ҳамин Истаравшан ҷое ки аптеке ки худошон мебиёранд, бо ҳамин хел қимат доруҳо тамоман аптекаҳо очирад. Ин ҳозир воҳима шудагиа, ҳамин паника, ҳама ҳамин доруҳое ки ҷон нест, бисёр вазнин. Бештар мардуми он ҷо аз чӣ воҳима мекунанд? Мисол, ҳозир больницаҳо ҳама пур шудаги, ҳама касалии илтиҳоби шуш. Ҳамин хел, Рустамҷон, бисёр ҳамин аптекаҳо бисёр ҳамин вай доруҳо қимат гарон шуда рафтан. Бовар кунед, мардуми бечора намедонам, ҳозир мана ягон ҷо даромад нашудааст, пул наомадааст, бисёр шароит вазнин, Рустамҷон. Ҳамин рентгеноям очират, ҳозир ҳама ҳамин шуш, сулфа. Ман худам келина ма бурда ҳамин вай шуди, ҳама ҳозир илтиҳоби шуд, Рустамҷон, хобондагиам. Ҳа, мана акун духтуро, духтурон бисёр вай бечора духтуро хизмат каросянд. Мана вазорат бигзор як комиссия ҷудо кунад, омада бинанд. Албатта, чора андешӣ мекунанд. Биё чашмаш кити бинад, чашмаш кити бинад. Шунидан кай бувад монанди дидан. Бигзор гапи ман ба бовар накунад.